که همچون فرزندم دوستش می‌دارم، چون همه دوست می‌دارم. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Нигора Холоваро пешкаши шумо мегардонам. ӯ кай ва дар куҷо ба дунё омадааст, кадом сол ва бо ки оиладор шудааст ва айни ҳол соҳиби чанд фарзанд аст. ин ва дигар маълумотҳои навро аз ин видео фаҳмида метавонед. пас то охир тамошо кунед. ҳатман дар канали Ишқи Нотамом обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. Нигора Холова 25 декабри соли 1989 дар ноҳияи рӯдакӣ дар оилаи сарояндаи маҳбуб Исматулло Холов ба дунё омадааст. Нигора дар оила духтари ягона буда, бародар ҳам дорад, ки ӯ ҳам сарояндаи шинохтаи тоҷик Суруш Холов мебошад. Нигора айёми кӯдакиашро дар зодгоҳаш гузаронидааст. ӯ дар мактаби миёнаи рақами 1 ноҳияи рӯдакӣ таҳсил намуда, соли 2000 мактаби миёнаро хатм намудааст. Нигора аз синни 5-солагӣ ба сурудхонӣ машғул шудааст. ӯ ғолиби яке аз озмунҳои байналмилалии сол гардида ва инчунин ғолиби барномаи суруди соли 2009, 10, 11 ва 12 интихоб шуда ҷоизаҳои гуногунро ба даст овардааст. Нигора аз хурдӣ ба бемории дил гирифтор буд ва дар беморхона табобат мегирифт. ӯро дар беморхона президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон, ки барои дидан ва хабардор шудан аз вазъияти беморхона ба он ҷо омада буд, он замон аз бемории Нигора низ огоҳ шуд ва ӯро барои ҷарроҳӣ ба Русия фиристоданд. ҷарроҳии Нигора ба хубӣ гузашта, ӯ шифо ёфтааст. Нигора Холова бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо медали хизмати шоиста мушарраф гардонида шудааст. Давай кардам, баъд Москва равон кардем, бо омадам инҷо давай кардам. имрӯз яке аз сарояндагони маҳбуби Тоҷикистон аст. дар аксарият хурсандиҳои мардум шарик аст. бисёр бомаънӣ аҳли хонаводашон ҳамашон санъаткор ҳастанд, бародаршам, падаршам, лекин хеле хизматҳои шоёне кардан ва дӯсташ медорам. лекин ҳамчун фарзандам дӯсташ медорам, чунки ҳама дӯст медорам. аввалин суруде ки Нигора дар саҳна иҷро намудааст, ин суруди гӯям ё нагӯям мебошад, ки дар он вақт ӯ ҳамагӣ 11 сол дошт. ин суруд Нигораро ба тоҷикистониён муаррифӣ намудааст. Нигора 27 июни соли 2014 бо писари холааш Шаҳбоз оиладор шудаанд. дар маросими тӯи онҳо сарояндаҳои машҳури Тоҷикистон аз қабили Садриддини Наҷмиддин, Шабнами Сурайё ва дигарон иштирок намуданд. зиндагии онҳо хело ҳам бо хубиву хушӣ гузашта, 12 феврали соли 2016 соҳиби духтарчае шуданд ва ба ӯ Амира ном гузоштанд. айни ҳол Нигора бо шавҳараш якҷо буда зиндагии хубе доранд ва соҳиби як духтарчаи дусрӯяк ҳастанд. худи Нигора мегӯяд, ки дар ояндаи наздик нияти фарзанддор шудан надорад. даромади асосии сароянда аз иштирок дар тӯю маросимҳо мебошад. Нигора ҳам аксҳои навашро дар саҳифаи инстаграмаш пешкаши мухлисонаш мегардонад, ки зиёда аз 76 000 обуначӣ дорад. силкаи инстаграми Нигора дар описанияи видео. марҳамат даромада обуна шавед. инак дӯстони азиз, навори мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам яккаме бошад маълумоти нави пешкаши шумо кардам. барои пешрафти кори мо дар канал обуна шуда, дар видео лайк гузоред. худоҳофиз дӯстон, интизори наворҳои нави мо бошед.